салом ҷаҳони Барселона ва мухлисони канали Барса ТG. Бавария ба директори варзишии Барселона Матео Алемани ҷавоб намедиҳад. Масъалаи суҳбат Левандовски мебошад. Барселона бо Милан барои ҷоми Гампер рақобат мекунад. Дастаи Рени Фаронса барои ба иҷора гирифтани Умтити талош дорад. Ансу Фати ҷураҳояшро ҷамъ карда бозии зебое нишон дод. Аз ҳама хабари муҳим ин ки Барселона маблағ пайдо кард то нақшаи трансферии худро амалӣ кунад. Имрӯз мо дар бораи ҳамин хабарҳо пурра гап хоҳем зад. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бошгоҳи олмонии Бавария дар бораи трансфери Роберт Левандовски бо Барселона музокирот кардан намехоҳад. тибқи хабарҳо мюнхениҳо ба зангҳои директори варзишии Барселона Матео Алемани ҷавоб намедиҳанд. ба ҳамин хотир Барселона маҷбур шуд то аз бюрофакс истифода барад то ин ки пешниҳоди худро дар бораи ҳамлавари полшагӣ равон кунад. ба фикрам аксари мардуми сайёра аз чӣ будани бюрофакс хабар надоранд. шояд шумо низ савол диҳед ки бюрофакс чист? ин як роҳи равони мактубҳои расмӣ мебошад ки қувваи юридикӣ дорад, яъне дар сурати мушкилоти ҳуқуқӣ онро метавонанд ҳамчун далел ба суд пешниҳод кард. Месси низ дар вақташ бо ҳамин роҳ Барсаро огоҳ карда буд ки тарки даста хоҳад кард. он вақт шумораи онҳое ки дар Google чӣ будани бюрофаксро мекуфтанд ба таври назаррас зиёд шуда буд. хулоса Барса ҳамаи роҳҳоро куфта истодааст барои ба даста овардани машинаи голзании Бавария. рақиби дастаи Барселона барои ба даст овардани ҷоми Гампер муайян шуд. Диарио Спорт хабар медиҳад ки рӯзи 6 август дастаи Милан муқобили Барселона рақобат хоҳад кард. дастаҳо дар марҳилаи охири гуфтушунидҳо қарор доранд. чемпиони Италия пешниҳоди Барселонаро баъди аз иштирок даст кашидани дастаи дигари итолиёви Рома қабул кард. Миланиҳо бори охир соли 2010 барои ин ҷом рақобат карда дар иҷрои зарбаҳои пеналти ноком шуда буданд. сабаби даст кашидани Рома аз рақобат ин президенти ПСЖ будааст. Насер Эл-Хелайфи ҳамзамон роҳбари ассотсиатсияи клубҳои Авропа ба ҳисоб меравад. ӯ бо Дена Фридкина президенти Рома дӯсти наздик мебошад. шубҳа меравад ки гӯё шейх Насер дӯсти худро розӣ кардааст то ӯ аз рақобат бо Барса даст кашад. душманони Барселона маълум шуда истодааст киҳоянд. Барселона 10% ҳаққи пахши эфири телевизионии худро дар Ла Лига ба ширкати Six Street бо маблағи 207.5 миллион евро фурӯхт. албатта ин маблағ барои амалӣ сохтани нақшаҳои трансферии даста равона мешавад. Six Street аз фоидае ки Барса аз пахши эфирҳо ба даст меорад муддати 25 сол фоизи муайяни худро мегирад. даста тамоми корро барои мӯътадил кардани вазъи моилавӣ карда истодааст. қаблан бо ҳамин мақсад тасмим гирифтанд ки 25% пахши телевизионӣ ва 50% тиҷорати атрибутикии дастаро ба фурӯш гузоранд. албатта хуб аст ки ба ин роҳ пул ба даст меоранд, вале агар раваду буҳрони дохилии даста зиёд шавад, баъд чӣ мекунанд? шарт нест ки тамоми маблағи ба даст овардаро барои трансферҳо сарф кунанд. бошгоҳ худаш мактаби хуби омода кардани футболбозони бомаҳоратро дорад. шумо чӣ пешниҳод доред? кадом корҳо метавонад дар муддати кӯтоҳ дастаро то ҷое устувор намояд? фикри худро дар комментария нависед. дар сомонаҳои интернетӣ навори Фати ки бо дӯстони худ футбол бозӣ мекунад паҳн шуд. ҳамагон дар фикри зуд барқарор шудану ба майдон баргаштани ӯ буданд, вале аз рӯи он маҳоратҳое ки Ансу дар навор нишон дод баръало маълум буд ки ҳолати физикии бозингар то ҷои хуб аст. дар ин навор Фати 2 голи зебо ба самар мерасонад ва яке аз онҳоро бошад бо усули қайчӣ. инҷо бошад ҳунари хуби тӯбдории ӯ болои сар. набудани ин бозингар то ҷое дар охири мавсими гузашта ҳис карда мешуд. хаве ки дастаро ба куллӣ ҷавон карда низ ба Фати нақши асосиро додан мехоҳад. Ансу бояд рӯзи 4 июл бо Барселона тамринҳои пеш аз мавсимиро оғоз мекард, вале ӯ аллакай дар шаҳраки тамринии Барса қарор гирифта бесаброна омодагиашро барои мавсими нав дида истодааст. умедворем кори ӯ барор мегирад ва ҷароҳатҳояш камтар мешавад, чунки ӯ айни замон яке аз бозингарони калидии даста ба ҳисоб меравад. Умтити метавонад дастаро тарк кунад ва дар Лигаи 1 Фаронса корномаашро идома диҳад. дастаи Рен талабгори ин бозингар шуда мехоҳад ӯро аввал ба иҷора гирад ва баъдан харидорӣ кунад. чемпиони ҷаҳон дар соли 2018 Самуэл Умтити баъд аз ҷароҳатҳои пай дар пай на он қадар фаъолияти хубе нишон дода тавонист. чун дигар бозингарон мавқеи ӯро дар ҳайати асосӣ гирифтанд, Умтити дар мавсими гузашта танҳо як маротиба ба майдон баромадааст. шояд худи ӯ низ аз кам будани вақти бозиаш норозӣ бошад. соли гузашта хатти ҳимояи Барса ҳамеша мелангид ва бештари вақт ба нокомии даста меовард. Умтитиро дар ҳайат шомил намекарданд. Лангле бошад бозии хуб нишон дода наметавонист. имсол Дани Алвес дигар нест. ба Лангле ва Умтити талабгор пайдо шудааст. хуб мешуд аз хатти ҳамла дида бештар хатти ҳимояи дастаро пурқувват мекарданд, ё не? ин буданд хабарҳои то ин дам омода кардаи мо. пайгири мо бошед ва дар ҷараёни ҳама рӯйдодҳои нав бимонед. хайр.